салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Якояки шуморо, ҳамватанони азизу гироми қадри моро бо омади моҳи шарифи Рамазон муборакбод мекунам. имрӯз рӯзи ҷумъа аст, ид болои ид аст, гӯям хато намекунем. аммо бисёр мебинам дар ҳамин ватсапҳову дар группаҳову дар тамоми ҳамин чиҳои иҷтимоӣ мегӯянд ку нависҳои иҷтимоӣ гӯем, бахшишу узрхоҳиҳои бисёр аз одамон ва бародаронро аз якдигар мебинам. инро боиси хурсандӣ гуфта қабул кардан ҳам мумкин аст. пеш аз моҳи Рамазон бахшиш пурсидан ва бахшидани гуноҳи касе ин аз амалу фолҳои нек ҳам мебошад. аммо ба шумо ман як чизро хотиррасон мекунам ки мо бояд ки дар ҳама ҳолат, дар ҳама вақт одами хуб бошем, як касро наранҷонем ва имрӯзро фикраша кунем ки мо боз бахшиш ҳам мепурсем як рӯз на як рӯз омада. ба ҳамин хотир ман ростигам он қадар дар масъалаҳои динӣ саводи кофиву фаҳмиши хуб ҳам надорам, аммо ҳаминро дарк ҳам мекунам ва гуҷое фаҳмида ҳастам ки ҳатто гуноҳи баъзе бандаро парвардигор ҳам бесоҳиби худи ҳамон банда намебахшад. дар вақташ фикр кардан дар кор аст. вақто ки як сухана мегӯед, вақте ки як амала мекунед, вақте ки як рафтора мекунед, андеша бояд кард ки дили як бародара наранҷонед. дониставу оҳиста қадам гузоред. умуман дар кул моҳи шарифи Рамазон ба якояки шумо муборакбод бошад. дар хонадонатон файзу баракат, тамоми бурдбориваҳову некрӯзиҳои зиндагӣ бароятон хоҳон ҳастем. шукри парвардигор ки осмони Тоҷикистон софу беғубор аст, сулҳу ваҳдат, тинҷиву оромӣ дар ватани мо ҳукмрон аст. шукрона аз ҳамин мекунем ва аз парвардигори якто шукр мекунем ки барои мо чунин як ватани ободу озод ва тинҷу оромро ато фармудааст. намедонам, бозам як маротибаи дигар такрор мекунам ки аз Рамазон берун ва дар дохили Рамазон аз ранҷонидани дили як бародар ва як инсоне ки барои шумо ҳеҷ гуноҳе накардааст ва ягон бадии шуморо намехоҳад, эҳтиёт бошед ва ҳоҷат ба бахшиш пурсидану ба узр хостан намемонад худаш. саломату сарбаланд бошед. Тоҷикистон ба пеш. худо ёвару нигаҳбони якояки шумо.